ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар охари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуда дар WhatsApp иморо кунен, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз Ёвон, аз Ваҳдат, Ҳисор, аз Регар, яъне ки Турсунза ва аст аз территорияи шаҳри Бухтар ва Хуросон боз дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон, ҳам замин, ҳам хонаи заминӣ, ҳам квартира ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст, дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 168 сомонӣ. навора сар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан, як компания грузоперевозкаи хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компания якаи Ёқуб аст. ин яка бори шуморо ба территорияи тобеи марказӣ ба Душанбе Любойҷош оварда мерасонам ва ба территорияи Хатлон 25 ноҳияшда бурда мерасонам. бори шуморо аз территорияи метро Люблино ва бозори Садоват қабул мекунам. территорияи Москва, Московская област қабул мекунам. агар бори шумо бисёртар бошад, худашон мошини майда дорам, мошини майда кади рафта, мақсад рафта аз аму ҷои кор ва хонатон мегирам ва топеши канте, топеши ва камаза оварда, яъне ҳисоб мекунам. яъне дӯстон азиз, мухчон бора рафта аз амун ҷои кортон мегирам, мошини майдаам дорам, мошини калонам. территорияи Ваҳдат, Душанбе, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, хоб аст, территорияи Кулоб, Данғара, Калхозобод, шаҳри Бухтар, Сарбанд, Обшини Варзо ва территорияи Душанбе Любойҷо ва территорияи Хатлон ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонам. агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунам. сета рақам аст ки ҳар се рақамо шумо кор мекунам ва ҳар сешда имо WhatsApp пайваст дорам. компания якаи Ёқуб компания боварӣ аст, метавонед ки шумо ботона роӣ кунед бо дили пур. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Ориентир, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Хиёбони Ҳофизи Шерозӣ 6, квартира 26. ҷошҷои бениҳоят хуб аст ки рӯпарӯи 30-солагӣ рамзи истиқлол пеши домои қайроқум пушти амонатбонк, ҷои беҳтарин. як хонага квартира аст ки духонага кадага, яъне ки духонагаи панҷум ошина қарор дорад ки 38 квадрати метр. духонага дар панҷум ошина 38 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. дӯстони азиз, ремонтош ремонтҳои беҳтарин. хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. дар ҳамин хона мақсад парда, телевизор, ҳамхали ҳама чи опшн дорад, чизое ки барои рӯзгори зиндагӣ. ҳамаш кати мега якҷоя метавонед бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз муомила мекунад. агар бе чизи чора харед, яъне ки арзонтар метиҳанд. агар баъзи чизи чора ҳамин қадр нарх, бо ҳамирам арзон мекунанд. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунанд. азиз, ҷошам ҷои беҳтарин. маромад, бештар маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамҳои поёмода гирем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтага аст, дар Гипразе, маҳаллаи Пахтакор. духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад, 45 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои нав дӯстони азиз ва доми навастройка аст. хай райони Сино, тарафи Гипразе, маҳаллаи Пахтакор. дастфирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 239 000 сомонӣ ки боз камтар муомила мекунанд. бисёри бад не камтар. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорам ки одамоне ки харидори аниқ нестанд, яъне ки занг назанад, чунки одами коргаре мегад вақт нест барои гап задан, фақат барои одамони харидор мегад омада бинанд. хай ба кадоми шумо аз тарафҳои Гипразе квартира ки лозим бошад, рақамошон аст, мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотша гирем. лайкҳоро занем фаромӯш накунед ва агар имконият ки бошад, навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram падлисаш кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, бо нархи арзон аст ки инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразе, дар Гарадогда. ҳамин хел маълумотоша наистай соҳибош. шаҳри Душанбе, Гипразе, Гарадог. як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 26 квадрати метр.
боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кӯхни дӯстон азиз ремонт шава ремонти хуб аст барои зиндагитон 100% мешавад хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш мегӯяд фурӯхта мешавад яъне ки чизе ки дар ҳамин хона аст бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад дастрошона мегӯяд пул дар кӯшта мефурӯшем бо нархи 230 000 сомонӣ ки дӯстон азиз бо муомила дорад 230 000 сомонӣ ба кадоми шумо агар маъқул шуда бошед рақамош раста мегафон кор мекунад метавонед ки бештар маълумота аз соҳибашон гиред дӯстони азиз ҳамин барои канали мо фақат дастгирра фаромӯш накунед ва чӣ хонае ки мехаред дар комментария нависед мо ҷудо карда пешкаштон мекунем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки аз территорияи душанбе не камтар қимат аст хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои дӯстони азиз исмоили сомонӣ кӯчаи нодира 88 ҳамин роҳи главнида аст ки сентрда ки ҷошҷои беҳтарин аст пеши стоянкаи хурҷан гуфтага аст пеши цементзавод яъне ки бе ниҳоят мегӯяд ҷош хуба ва ҳамаи саунд меравад ҳама чӣ дар пешаш ҳаст ҳамагӣ 13 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона тайёр кардагӣ аст ки якта калидор як ошхона ҳоҷатхона баня ҳама чӣ обшим дорад ки ремонтош кардаги дарахтони мевадият чойлуби ангур яъли битон навез ҳама чӣ дорад хона бо чизи чораш бо ҳамаи шартҳои зиндагӣ ҷошҷои хуба мегӯяд бо веран перан ҳамаш дорад дӯстони аз нархи хона обшим 1 миллион 600 000 сомонӣ аст ки нарша соҳибшон хушон мудиянд хай ҳамин тараф мегӯяд заминош қимата кадоме ки хай мақсад медона зурш ки мераса маромат кадоме ки агар фаҳмад нархи ҳамин хона ҳамин хел 1 миллион 600 000 сомонӣ нарша монда одамони хайдода мегӯяд арзон мекунад рақамош раста кор мекунад маромат кадометон мехарен тамос гирем мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшии навбатии мо аст дӯстон аз тарафҳои московский аст ки аз ноҳияи ҳамадонӣ аз мир саид алии ҳамадонӣ сехонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 45 квадрати метр дар маркази ноҳия мегӯяд наздик ба мағозаи 29 яъне ки района худошда мегӯяд ҷошҷои нағз яъне ки ремонти квартира дӯстони азиз средня сехонага дӯстони азиз кухни ҳаммом ошхона дорад хайр ремонти средня барои зиндагӣ мешавад хона дар якум ошина дастрошона мегӯяд пул дар кошта мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад ҳоҷатхонаш яъне ки ҳоҷатхонаш дар берун буда баня хоб ошхонаш дурунд аст рақамошо дар поини видео ба кадоми шумо аз ноҳияи ҳамадонӣ ҳам квартира ки лозим бошад арзон мекунад маромат занг занед мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшии сехонага аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи темурмалик дар ноҳияша мега дар районшай обшин сехонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 50 квадрати метр боб свет таъмин аст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом дӯстон азиз баня кухни дорад ремонтош ремонти нава мега замонавия ҳамаш қоидавия хона тайёра медоре фақат зиндагӣ мекунӣ лаби роҳда ҷошҷои нағз балконам дӯстони азиз дорад балкон баня кухни ҳаст дастрошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад 140 000 сомонӣ савдои хуб дорад рақамошо 918 кор мекунад кадоми шумо ки мехаред маромат бештар маълумота аз соҳибашон гирем мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода яъне ки дар регар гуфтага аст сеюм микрорайон пеши мактаби 98 бозорчаи 5 микрорайон ва зубнои садиқ якхонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад 42 квадрати метр духонагам ёки сехонагам карда метавонед якхонага сеюм ошинада 42 квадрати метр хона без ремонта шкатур монтаж хостяшка кадаги тайёраса фақат рангу бору дар тирезаи дуруни хона мондагӣ дар тирезаҳои главниш часпондага фақат дуруша мақсад дароша мечаспонед тамом дар пеши хона мегӯяд мақсад мактаби 98 магазин аст хоб бозорчаи 5 микрорайон ва зубнои садиқ ҳамаш дар наздикиша ҷошҷои нағза мегӯяд соҳибош дастрошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ ки бо конкретна муомила дорад ба кадоми шумо ки дар кори маромат занг занед мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар территорияи душанбе кадом территорияша аниқ нагуфтиям фақат шаҳри душанбе дачаҳои телмон наистага аст соҳибош
намедонам тарафи рудакӣ мешава, ваҳдат мешава, ҳисор мешава, аниқ шар нагуфтан обшим территория душанбе дӯстон азиз маълумотша хай пурра нагуфтан хитон узри зиёд занг зада пурсем. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсул дорад ки ду дар хонаи намхалӣ дӯстон азиз хонаи дуошунае ки проектҳои пешина ҳастае ки дорад. хоб якта ҳоҷатхона ҳастае ки гирдаш маҳкам ҳастае, обсветчам ҳастае, дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. акн маълумотҳои аниқ ва пурраша асбобашон мегирем барои ки узри зиёд маълумотоша нанависян саростима наифтяну ҳамаша пурра накардиян. ин ҳами рақамҳо мегафоншона кор мекунад кадоми шумо ки мехаред маълумот бештар маълумот асбобашон. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии арзонак аст дӯстон ки ҳамин хонае ки хелае ки савдо кардеса нархи навошон туғри нагирифтеса. хона нархиш арзон камтар арзонтар кардесян мақсад кадоме ки мехаре як пули нормални тия мега метием соҳибуш. хона қарор дорад дар ноҳияи рудаки ленинский районда хай маълумотои пурраша мегирем. 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки як дар хона кардага дӯстон азиз ки боз якам аз дигар санг шебен қумам хелчиҳо дорад. хона барои зиндагитон 100% мешавад. обсветчам ҳастае гирдванашта одамо полни худ уже зиндагӣ доранд. боз гирдванаша мисол мақсад уже деволош мақсад уже чио фундаментош стумош рехтагӣ астае. нархи хона мегӯяд дӯстон азиз 83 000 сомонӣ астае ки боз муомила дорад. ин ҳами рақамҳои билани ака аста кадоме ки масалан мехарам дар ҳами рақамҳо занг занам. мо ки дар ҳами рақамҳо имои ватсапа бо пайваст дорам хай бо бештари маълумотша мегирем. дӯстони азиз ин буд навори имрӯза ки ҳамин хонаҳо буд пешкаш накардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.